салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали ман Ибни Сино. Марҳамат кард бирои подписатсия кунед. Ин ман роҳиби барнома духтур Беҳрӯз Маҳмадҷонович. Ангина дар кӯдакон. Ангина бемории шадид сирояткунанда аст. Вақте ки илтиҳоби бодомакҳои ҳалқу гулу ба вуҷуд меояд, яке аз бемориҳои зуд дар кӯдакон ба вуҷуд меомада дар мавсими тирамоҳу зимистон ин ангина аст. Агар кӯдак нағз намехӯрад ё маҳсулоти хеле муфидро истеъмол намекунад ё хеле кам дар ҳавои кушоди берун аз шаҳр аст, дар тарбияи ҷисмонӣ фаъолият надорад, зеро хунукӣ барои чунин кӯдак як стресси асосӣ барои системаи масмуният ва агар пойҳои хунук дар сардӣ бошаду яхмуз ё шароби сард нӯшад, ба вояи шиддатнокии микроорганизмҳои патогенӣ лоби даҳон таъсир мерасонад. Яке аз нишонаҳои асосии дард дар вақти фурӯ бурдани туфки дар гулу, рад намудани тамоми намуди хӯрок ва баландшавии ҳарорати бадан аз 38 то 40 градус. Афзоиш ёфта, дар ин ҳолат кӯдак якбора суст мешавад ва ҳатто дарди сар дорад, дарунравӣ ва қайкунӣ эҳсос карда мешавад. Илова ба дард, ҳарорати бадани кӯдак гулудард баланд мешавад ва гиряҳои лимфатикӣ дардовар мегардад. Фишор додан ва тарбандӣ компресс дар ҳар ҳолат манъ аст. Раванди илтиҳоби гулудард таъсири худро бо садопардаҳо мерасонад. Пайдоиши овози хиросии кӯдак низ нишонаҳои гулудард аст. Одатан ин беморӣ на зиёда аз 1 ҳафта ё 10 рӯз давом мекунад, зеро ташхиси саривақтӣ ва табобати дуруст ва антибиотикҳо натиҷаи хуб меорад. Бинобар ин аввал духтур муайян мекунад, ки чӣ гуна гулудард кӯдакон доранд ва танҳо пас аз ин табобат таъин мекунад. Бинобар ин ҳатман бояд бо духтури кӯдаконаи силосинос муроҷиат кунад, то ки гулударди бактериявиро аз дифтерия фарқ карда тавонад. Шакли токсикие ки метавонад бо зудӣ боиси дарди гардан ё ки кӯдак метавонад илтиҳоби имконпазири мушакҳои дил ба зуд бимирад. Барои ҳарчи зудтар шифо ёфтани кӯдак ба таври қатъӣ бояд ҳамаи тавсияҳои табибро риоя кунад. Табобати гулу низомӣ, фаровонии нӯшокии антибиотикҳо, ҳабҳои ҳароратпаскунанда, антигистаминҳо, гаргара намудани гулу. Витаминот кард рӯи подписатсия кунед ва фаромӯш накунед канали Ибни Сино. Оянда дастгирии мо шумо. Хуб, таҳсияту хона обод бошед.